новинкои фасони натижанои потолоко омадагии нами страничкада духтаро дизайнои 2025 бо нақшу нигори миллӣ стилои хайтек евростил ане хеле гулдоро духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯчанд баъд глянцеви матови чӣ намуде дар кораитона марамат метавонен дар омада дар страничкашон тамошо кунен ё ин ки рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст ватсапшонда нависен суратоша мепартоянд интихоб кунен нархошон беҳад арзонаи дастрасай барое ки цехи худшон надоранд молҳошон ҳамаш бо сифати баланд аз русия мебиёяд марамат метавонен дархост кунен хоҳен даъват кунен устоо рафта хонаи шуморо мебинанд дизайншам худшам пешниҳод мекунанд чен мекунанд чанд сум меша чӣ хел меша бо ҳамаи ҳамин консултатсияшон бепулай хулас ина каседа дар корай аз 70 сомон сар меша квадратни метри натижанои потолок бинависен дар муддати хеле кӯтоҳ рафта шумода анамихел натижанои потолоки фасон дар хонатон мекунанд духтаро нархи чӣ хеле гуфтум аз 70 сомон сар мешавад шумо маҳсулот ҷудогона намехарен ҳаққи устоша маҳсулотшам дар дохили анами пул медроя салом тамошобинои созе нағзен саломатиё хубай бозори корвон даем тарафи пажарка духтаро инами пажарка дромадед якум дарвоза то охирша биёен рияди ростаки кати дасти чап анами плаката мебинен духтаро камакак мебиёен анами плаката мебинен нигоҳ кунен диден духтаро анами нуқтаи савдо тач текстил иҷада бовар кунен ҳама намуди пастелни билё айдиол плед ҳама чи ҳастай бо нархи дастрас аз иҷа ман аллакай чанд бор шид навор дорум медонанд бисёриё тамошо мекунанд интизор буданд борои новинкара марамат имрӯза наворда ҳамаша якта ба якта ма шумода нишон метиҳам нигоҳ кунед новинкои фасон омадаи айдиолои свети дидед ҳамаи размерош ҳастай бисёри духтарако анами пледои дутарафара интизор буданд духтаро нигоҳ кунед додамаи фасони хушрӯ ҳами тарафаш ҳам хеле сумкаи фасон дора ҳами тарафаш ду тарафа ғавсакак ҳам сабукакай мана марамат омадагиай кам монда ялакай духтаро успед кунед касе ки интизор буд каседа ки ӯ дафрасидагӣ набуд ҳатман биёед ин нуқтаи савдо доранд омада наметонен рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен даррава как доставкатон кунанд ҳамқа хушрӯи материалаш духтаро бои рисункошона намеген ҳамаш евростил мана беҳад хушрӯ нархошон чанданд ду одамаш 180 сомона инамино ҳамаш рисункои ҳаминай як одамаш боша 140 сомон ҳами дастангитона як одамаш ё ду одамая айна нигоҳ кунед чӣ хушрӯ духтаро ҳама намудош ҳастай бисёриё рости ҳами чиза интизор буданд барое ки нарасида буд чуна даф навор доштем ана биёен духтаракои хушрӯ ҳама намудош ҳастай як одамаш ҳамино чӣ калонай мана марҳамат як одамаш 140 сомон ина ду одамош бошад 180 сомон доставка ҳастай касоне ки имконияти омадан надоранд нависен доставкатон мекунанд иқа хушрӯа ё аҷоиб гулои фасони шомадагии духтаро успед кунен ина кадом намудаш дар корайтона бинависен дарава как доставкатон кунанд ва ёша бинен духтаро ино бо ғавсан ёшам ду тарафаян бои ғавси бад нигоҳ кунен аҷоиб фасон ё 220 сомонай айям чанд рисунка омадагия аз иноям чанд намудаш омадагай марамат каседа дар корай метавонен биёен ай пеш бо тамошо кунен бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи пажарка ами якум дарвоза ки омаден то охира биёен широки риад мешава дасти чаб тач текстил ман шумода саршавӣ наворда плакатшона нишон додум марамат омада ай пеш бо тамошо кунен нигоҳ кунен охи интихоба чӣ хе бисёрай ана баъд пастелни билёи шуба бромадагия нигоҳ кунед духтаро чанд свет шомадагия дизайнои нав ино чанд пулан нархошон чандия 280 сомон ду одамаш дизайни навш нигоҳ кунед ҳам қамулоима ки хушрӯи духтаро ҳам гарма какай вай дорада простин дора дута навлучка простин пододеяльник дута навлучка мана пододеяльникаш ғавса инам хелияй духтаро шубаяй марамат ира курпаям наандозӣ мешада худаш плед дорада ина пледай хулас беҳад хушрӯ аҷоибот се цвети фасон дорад 280 сомона марамат касоне ки оптови мегиранд оптовиш бо арзонтарай ҳамин нархҳое ки имрӯз гуфтаистем ку касе ки оптови гирифтанияй ҳамаша оптовиша бо арзон карда шумода метиҳанд
ана баъд ин новинка шапалак и бамбукшая и шапарако бамбукиш омадаи духтаро нигоҳ кунед рӯ ҳозинак шудагишам нишон метем мана марамат 3D ай глош иҷош бо вишивка будай нархш чандай 270 сомон мана марамат комплекти фасон ина расветкоша бо бинен духтаро мана ҳамаи расветкош бо хушрӯ инаи малиновый цветшам ҳастай касе ки гирифтания гарма каки хуш вак иам простин пододеяльник ду наулочка дора марамат ягон ҷо туҳфаям барен туҳфаи беҳтарин мешава ҳози сезони ҳаминоштагиай духтаро анаи бархатни пастелни билё омадай ҳам қохушрай материалш курпа бо дуранкатишон аҷоибот ҳам расветкош ҳам хичон ино чанд пула курпа простин тамошо бино курпа простин 4 та навлочка дидин чӣ қадр зур мана аҷоибоди курпаша намегем бо хушрай курпаш акция шидагия ин нарх акция кати 290 сомони шидагия тамошо бино ҳози ма расветкоша нишон метам ҳам боло будагия қад светошам хушрӯ ина марама духтаро ина мирияди боло ҳамаи расветкош ҳастай ина бо бинависен наворда хушрӯ найда бошед нависен сурат мепартоянд то на интихоб кунен 290 сомону касе опт мегира бо арзон мешава ана ин намудам ҳастай шуба и бо дизайниш дига хеле духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯ я мулоимакай нархш чандаира 290 сомон ина иам ҳам хел простин пододеяльник дута наулочка дора мана инаи вайшая пододеяльник шай плед барин ғавса какай духтаро инаи простин шай ин мехош якумсорча мехш намекана духтаро ина расветкаҳош марамат кадом цветш дар кора бо метавонед бинависен сурат партоянд интихоб кунен дара доставкатон мекунанд мана агар ки хутон омада натонен чӣ хеле гуфтум доставка доранд духтаро метавонед барои падарка гирен барои хутон гирен бо касе опт мегира оптумш бо арзонай марамат биёин боз инам хел пастелни билёи зимистона бамбукои однотонни духтаро иам ду тарафая ина двухсторонни бинен чихе хушрӯ ишам чанд пулай 270 сомонай ду тарафа духтаро ина шушта истифода мебарен беҳтарин вариант мана плед дора як тарафш коричневый як тарафш зард плед дора дута наулочка дора духтаро баъд вай дора пододеяльник мана цветоша бо нишон тем духтаро нигоҳ кунед зард дора оранҷевый коричневый ина расветкаҳош ина духтаро касе ки адёлгирай адёлои хушрӯам омадагиай ҳам қағавсакан иҷада 4 килога ҳастай 4.5 килога ҳастаю баъд 3 килога аз рӯи вазншон нархошон фарқ мекунад нигоҳ кунед 4.5 килогаш чанд сумай 300 сомон ина ми ози нишон додестагиётонам хеле ина нигоҳ кунед 300 сомонай ҳам қахушрӯ хеле айда ғавсай фасонай мана 300 сомон 4.5 килогаш и ҳами узорои ҳамияй ира бинен чихе гулои фасон доштай духтаро марҳамат расветка бисёра ина сумкаш кати бинен чихе фасонакай марҳамат и 4.5 кило меброя вайшам хушрӯ диден материалшам аҷоибот ана ин намудаш боша бо 3 килогаяй духтаро иамам хеде ваяй ду одамаяй узорои хушрӯ дора 3 кило вазн дора ғавси фасон 200 чандаи 230 сомон мана барои туҳфа мегирен барои хутон мегирен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза то охирша биёен нигоҳ кунед бора бинен чихе бор омадагай иҷа ҳам обтовӣ дора ҳам дона дора марамат ина плед дар корай пастелни билё курпа чизе ки хоҳен дар ин нуқтаи савдо ҳастай бо нархи дастрас и курпояна иҷа дар нахе курпоям ҳаст курпои пилагӣ будай марамат духтаро иҷа камакак ториктарай и чанд пулай оригиналоша як одамаш 190 сом ду одамаш 220 сомон мана пилагӣ тоза якум сорт ира шута истифода мебарен ҳеҷ намеша бори гуанҷӯяй духтаро бори вай нестай тошкен нест баъд ҳаст анамин намуд курпои вишивкадори пилагӣ ғавси хушрӯванд ина нигоҳ кунен чанд та цвет дора ина барои арӯсако метавонен харидорӣ кунен аҷоибот вариантҳо чанд суман ино
270 сомон. Айне ки хушрӯи духтаро аҷоиб ай биёен як бор ай пеш хутон биненда маҳқултон мешава. Сумкоша мира фасон ай барои инами ягонҷо бурданам варианти беҳтарин ай барои туҳфа. Барои арӯсакоям гирен духтаро бурд мекунен аҷоиб фасонакан. Хулас иҷа ҷои оптмай духтаро инами нуқтаи савдо ҳамин рият ҳамаш қариб магазинои ҳаминояна. Марамат биёен бо ай пеш хутон молошона бинен тамошо кунен боваридору маҳқултон мешава. Як бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза. Инами якм дарвозаро то охирша биёен духтаро широки рият меша дасти чап гарден тач текстил анамин плакачон ҳаст. духтаро як чизи хушрӯви дига мехоҳам шумо дар нишонтиём ира бинен. Барои кӯдако дута навлучка дора, простин дора, пададялник дора. Пададялник не курпа дора. ҷои пададялник да курпаи тайёра ки хушрӯ дора. Нигоҳ кунед курпара хача меша ки да аму стиралка ба азур бушувия. Қафасончаян духтаро марҳамат ина каседа дар корай 230 сомоне. ҳам нархаш хубай, ҳам беҳтаринай. Нигоҳ кунед охи рисункоша бо намеген аҷоиб ҳам барои духтарако ҳам барои писаракотон метавонед аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунед. Рангоша бинен иша фасон иша фасон мана иша бинен бо хушрӯчай. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен духтаро пушаймон намешавем. боварӣ дорум ки успет кунем ки и дарав тамом мешава. боз як аксияи калони дига барои шумо духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен. Инами жатко материалошон жаткаям хушрӯвай шушта истифода мебарен ҳичи намешава. 160 сомон шидай 4 болиштаай бо марамат биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза то охирша биёен широки рият дасти чап тач текстил марамат рақамошон ҳаст страничкашон отметид кардагим. бо барои маълумоти бештар метавонен хучонда муроҷиат кунен. Ина 160 ана баъд фосфорни ёрам 160 ина фосфорниёи хушрӯрам 160 сомон кардан 4 болиш дора. ана ёшчиан айнегил дора ка ям фосфорни будай духтаро 160 сомон айшам мана марамат ишаишта хушрӯ ҳамаи моделакошон аксия рафтестай бо нархҳои беҳтарин. ина боз новинка ира чанд каден 190 сомон духтаро инаи моделош ира нигоҳ кунен аз инам чанд намудуш ҳастай аҷоиб хушрӯ иша бинен фасона мана инаи намуд бо ҳастай ҳамаш хушрӯ чанд пахтаги ая материалошон сатинай сатин мана ҳатман нависеншона духтаро. агар ки наборда хушрӯ надида бошен бидроен страничкашона тамошо кунен духтаро ҳамаи суратош ҳаст ё ки нависеншона хучон суратон мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. ина гилшан фасон диден. ина тамошобино пастелни билёи арӯсӣ аҷоиб хушрӯ 4 болишта ёда аксия рафтестай инора то 300 чандам мефурӯшанд. ҳозир аксия кардиян 230 сомон марамад ина каседа дар корай метавонен дархост кунен дарава как доставкатон кунан ина расветкоша дидестен чиха хушрӯай материалшам фасонакай ё ки биёнай пеш бинен бозори Корвон тарафи сериш хушрӯа бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 995 996 контейнер тач текстил гӯя нишонтон метиҳанд духтаро марамадами якм дарвоза то охирша биёенам қатора ба осонӣ пайдо мекунем. ира бинен охи духтаро аҷоибот варианто ана бадбойнаи вишивкадоро ҳаста иёям хушрӯча иёра чанд карден ана ино боша 190 сомон иям 4 болишта иям фасонаки хушрӯвак духтаро марамат ина ира бобинен духтарако хушрӯа аҷоибот ана баъд ҳаст ана инамуд ишаишта чӣ хеле гуфтум ишаишта хушрӯ пушаймон намешавен духтарои азиз марамат ина инамудша бобинен расветкош беҳад бисёрай мана бинависен доставкатон кунанд ё ки биёен ай пеш тамошо кунен. ина иям хушрӯа аҷоиб ишам фасон 230 сомонӣ ҳамагим инаи цветчам будай бо духтаро страничкашон отметид кардагим будроен тамошо кунен тез аксия тез новинкаошон бо дар страничкаи хучон меброя мана